бунёди бузургмеҳр аз тамоми мақомоти зирабти олмон даъват кард, ки Абдуллоҳи Шамсиддинро ба Тоҷикистон истирдод накунанд. таъхири парвозҳо миёни Русия ва Тоҷикистон бинобар барфрезии шадид. 5 нафар муҳоҷири тоҷик дар 2 рӯзи охир ба ҳалокат расиданд. ташдиди таҳримҳо алайҳи Русия ва Эрон ба хотири ҷанг дар Украина. бунёди бузургмеҳр бо нашри як баёния ба тамоми мақомоти салоҳиятдори Ҷумҳурии Федеративии Олмон дар бораи ғайри қобили қабул будани ихроҷи фаъоли тоҷик Абдуллоҳи Шамсиддин муроҷиат кард. дар баёния гуфта шудааст, ки Тоҷикистон кишваре аст, ки режими диктаторӣ ҳукмронӣ мекунад. дар Тоҷикистон фаъолияти мухолифон ва ҳар гуна талош барои демократия муҷозоти шадид дорад. дар кишвар додгоҳи мустақил вуҷуд надорад. адвокатура таҳти фишори давлатӣ қарор дорад. бунёди бузургмеҳр менависад, Абдуллоҳи Шамсиддин баробари ба Тоҷикистон ихроҷ шуданаш ба далели писар ва хеши муассисони ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон буданаш, ӯро ба боздошт, шиканҷа ва ба солиёни дароз зиндонӣ шудан рӯбарӯ мекунад. дар баёния омадааст, азбаски дар кишвар додгоҳи мустақил ва адвокатӣ вуҷуд надорад ва ҳамчунин фишор болои рӯзноманигорон ва наздикони мухолифони боздоштшуда ё наздикони онҳо вуҷуд дорад, имкони пайгирии воқеан сарнавишти Абдуллоҳи Шамсиддин вуҷуд надорад. мақомот дар бораи ин гуна парвандаҳои ҷиноӣ изҳори назар намекунанд ва мурофиаҳо пушти дарҳои баста сурат мегиранд. бо ин далелҳои овардашуда бунёди бузургмеҳр аз мақомоти салоҳиятдори Ҷумҳурии Федеративии Олмон талаб кардааст, ки қарори депортатсияи Абдуллоҳи Шамсиддинро ба Тоҷикистон бозбинӣ намоянд. барфрезии шадид дар Москав дар фаъолияти фурудгоҳҳою ширкатҳои ҳавопаймоӣ низ тағйирот ворид карда, боиси ба таъхирандозиҳои хатсайрҳо шудааст. беш аз 50 парвоз аз 3 фурудгоҳи бузурги Москав, Внукова, Домодедово ва Шереметьево ба таъхир андохта шуданд ва ё лағв гардиданд. дар феҳрасти парвозҳои таъхирафтода аз ҷумла қабулу парвозҳои самти Тоҷикистон низ ҷой доранд. бино ба ҷадвали парвозҳои фурудгоҳи Домодедово, 2 парвози миёни Москав ва Кулоб, ки соати 4:10 субҳ ва 7:10 субҳ бо вақти Москав пешбинӣ шуда буд, 22 соат ба таъхир андохта шудааст. маврид ба зикр аст, ки дар Москав то 5 дараҷа сардӣ пешгӯӣ шуда, шаби гузашта барфрезӣ сурат гирифт. ҳавошиносон барфрезии шаби гузаштаро ғайримуқаррарӣ арзёбӣ карданд. маврид ба зикр аст, ки аз масирҳои ҳавоӣ Тоҷикистон аз ҳама зиёд бо Русия парвозҳои мустақими мунтазам дорад. ин парвозҳо ба шаҳрҳои гуногуни Русия аз Душанбе, Кулоб ва Хуҷанд сурат мегиранд. теъдоди муҳоҷирони корие, ки барои беҳбуди зиндагӣ ҳамасола аз Тоҷикистон ба Русия мераванду баъдан ба ватан бармегарданд, садҳо ҳазор нафар аз ҳар ду тараф арзёбӣ мешавад. 5 нафар муҳоҷири тоҷик дар 2 рӯзи охир ба ҳалокат расиданд. тибқи гузориши хабаргузории МАШ, як оила аз Тоҷикистон бар асари заҳролудшавӣ аз оксиди карбон дар деҳаи Прутки ноҳияи Раменскии наздикии Москав ба ҳалокат расиданд. фавтидагон 2 калонсол ва як кӯдак буданд. ҳамчунин имрӯз 14 декабр 2 ҷавони тоҷик дар шаҳри Санкт-Петербурги Русия аз ошёнаи 13 бино афтида ба ҳалокат расиданд. хабаргузории Блокнот.ру бо нашри ин хабар навишт, ки дар як сохтмони ҷазираи Василёвскии Санкт-Петербург 2 ҷавони тоҷик ба чоҳи лифт афтода ба ҳалокат расиданд. ба иттилои манбаъ, ҳалокшудагон 2 муҳоҷири тоҷик, яке 25 сола ва дигаре 29 сола буданд. дуввуми қайди будубош надошта ғайриқонунӣ дар Русия кор доштааст. сафорати Тоҷикистон дар Русия бо изҳори тасаллият дар саҳифаи Фейсбук навишт, ки қазия таҳти пайгирии сафорат ва консулгарии генералии Тоҷикистон дар Санкт-Петербург қарор дорад. гуфтанист, бино ба омори хадамоти муҳоҷирати Тоҷикистон, давоми 1,5 соли охир тақрибан 1,500 шаҳрванди Тоҷикистон дар хориҷа, бахусус дар Русия фавтиданд. дар идомаи ташдиди таҳримҳои кишварҳои ғарбӣ алайҳи Русия, давлати Британия таҳримҳоеро зидди Москав эъмол кард. Лондон дирӯз сешанбе 13 декабр таи як баёния таҳримҳои ҷадидеро зидди 12 мақоми низомии рус эъмол кард. дар ин баёния омадааст, 12 фармондеҳи аршади Русия шомили 10 генерал ва 2 полковники артиши ин кишварро таҳрим кардааст. ба гузориши хабаргузории Спутник, ҳамчунин Британия ба хотири ирсоли ҳавопаймои бидуни сарнишин аз Теҳрон барои Москав
барои истифодаи онҳо дар ҷанги алайҳи Украина таҳримҳоеро зидди Эрон низ эъмол кард. 3 тоҷир ва мақоми эронӣ ва як ширкати созандаи қисмҳои ҳавопаймои бидуни сарнишини Эрон низ дучори таҳрими Британия шуданд. дар хабар аз нафарони дучори таҳрим шуда ном бурда нашудааст.